Ассалому алайкум бачаҳо. Мо омадем қисми 5 қисми масъала ба масъалаи рақами 75. Шарташа ман кӯтоҳ шуморо гуфта мегузарам. Шарташ ҳаст мегӯяд ки мухлисон метавонанд толор азал бо воситаи ду дар бароянд, дари васеъ ва дари борик. Агар фақат аз дари борик бароянд, мухлисо берун бибаранд, 10 дақиқа ба ҳама мебаранд. Агар аз дари васеъ бароянд, 6 дақиқа ба ҳамашон мебаранд. аз дари васеъ бароянд шумо агар ҳар ду дар кушодагӣ бошад баробар, толор зал мухлисо чанд дақиқа ба холӣ мешавад ёбед. мо ино ба воситаи ҳисса ҳисоб мекунем. Агар 10 дақиқа ба зал холӣ шавад, 1 тақсими 10 ҳиссаи зал 1 дақиқа ба холӣ мешавад. Агар ба воситаи дари васеъ 6 дақиқа ба зал холӣ шавад, 1 тақсими 6 ҳиссаи зал дар 1 дақиқа холӣ мешавад. хелме ако ҳар ду дар ҳамҷоя кушодагӣ бошанд, яъне ки 4 аз 15 4 15 ҳиссаи зал дар 1 дақиқа холӣ мешавад. ако зал тамом худаш ҳамаш 1 ҳисса аст, ин меёбем. аз инҷа ёбем агар яъне ки 375 дақиқа 375 дақиқа ба воситаи ду дар, агар мухлисо ҳардушон бароянд, агар 375 дақиқа ба толор холӣ мешавад.